бизнеси хубу фоидаоварро бубарад ва ҳамин мавзӯъ мехостам бо шумо имрӯз суҳбат кунам. Шумо офиси шумо, бизнеси шумо ин дар як телефони шумоя. Ҳаман барои чӣ мо бизнеси худамонро онлайн мебарем ва компанияи мо, яъне компания Fiberlink ҳамин хел имконият, ҳамин хел шароит кардагиаст ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз, он шахсоне ки ҳамавақт аъзои канали мо ҳастанд, подписатсия шудаки ҳастанд, ҳамавақт видеоҳои моро тамошо мекунанд ва барои худ ягон чизҳои фоидаовар меомӯзанд. ҳар як шуморо аз сидқи пешвоз мегирам. Номи ман Юсуфҷон Тухтаназаров ва имрӯз бо шумо мехостам суҳбат кунам дар бораи яке аз мавзӯъҳои дӯстдоштаи ман. Барои чӣ мо бизнеси худамонро онлайн мебарем ва компанияи мо, яъне компания Fiberlink ҳамин хел имконият, ҳамин хел шароит кардагиаст ки ҳар як одам метавонад бо як телефони худаш, бо як гӯем ки планшет, ноутбуки худаш як бизнеси хубу фоидаоварро бубарад. Ва ҳамин мавзӯъ мехостам бо шумо имрӯз суҳбат кунам. Мақсад ки мана вақте ки шумо интернет кати кор мекунед, ҳозир уже гӯем ки тамоми дунё ба интернетай, ҳама кати интернет кор мекунад. Мақсад ҳамин ки шумо вақте ки кати интернет кор мекунед, шумо гӯем ягон ҷои кор рафтанатон шарт не, аз саат то бегаҳа ягон ҷой ба шишта кор карданатон шарт не. Мисол айнан дар компанияи мо агар ки гӯем шумо метавонед ки вақте ки шумо кати интернет кор мекунед, шумо начальник надоред, шумо будильник надоред, шумо штраф надоред. Мисол ки агар ки кор ба дер кунед ё ки дар вақташ кор карда натонед ё ки ба ягон сабабҳо даже 2-3 рӯз кор накунедам ва даромадат минус мекунем ё ки ягон штраф мегирем, баёнот менависӣ, хеле гапо тамоман нестай ки ин яке аз беҳтарин тарафи бизнеси моя. Яъне ки ин бизнес ки шуд, инҷа ба худатон ба директор, худатон ба начальник, яъне ва баъдан шумо офиси шумо, бизнеси шумо ин дар як телефони шумоя. ҳаминаш хубай, ҳаминаш беҳтаринай ки дар як телефон шумо метавонед кор кунед, сарфи назар аз он ки шумо кӣ ҳастед. Мисол студент ҳастед ё ки кори ягон корхонада кор мекунед ё ки дар хона шиштен, шумо метавонед ки омехта бо дигар корхо, бо дигар корхои худатон омехта якҷоя баред. Хеле бисёр одамое ман мешиносам ки, мисол ман худамам донишҷӯ, боз дигар донишҷӯям мешиносам ки ҳамин бизнесро якҷоя бурдан ва мисол ки ҳам хонданашонро хуб мебурдан, ҳам ин бизнеса хуб мебурдан ва ҳозир бошад мақсад як хеле онҳо донишгоҳро тамом кардан, лекин даромади асоситарин ҳозир барои вайхо ин ҳамин бизнесай ва ҳозир ягон ҷо гӯем ки ягон корхона ягон ҷо кор намекунад, даромади асосӣ хеле хуб даромадҳо то 10,000 сомон аинда зиёд кор мекунанд дар компания, ки ин хеле натиҷаи хуб аст. Медонам мисол шахсоне ки гӯем ки мана занҳои хонашин гӯем ки дар хона шиштан ва мисол 3-4 кӯдак доранд, мисол кати онҳо якҷоя онлайн ҳамин корро мебаранд. Мешиносам хеле бисёр гӯем ки мактабхонҳо ва ғайра, хеле бисёр мегуна одамо, яъне тарафи беҳтаринаш ҳамин аст ва шумо метавонед куҷое ки хоҳед ҳамун ҷо равед, куҷое ки дамгирӣ мехоҳед ҳамун ҷо равед ва баъдан аз ҳама чизи асосӣ даромад қонунӣ аст. Яъне фарқ надорад, мисол дар гӯем ки чанд қайки шумо кор мекунед, даромад охир надорад, яъне паталок нестай. Мисол ки 1000 сум гӯяд 1000 сум мегирӣ ё ки чанд сум ки ҳамин чанд сум ки рӯзи шуда ки фақат ҳамин қадр даромад мегирӣ, ин хеле гап тамоман нестай. мо ба яъне ки чанд қайки хуб ҳаракат мекунед, ҳамин қадр даромад зиёд шуда рафтан мегирад. И плюс шумо гӯем ки ба ягон кас вобаста нестед. Мисол куҷое ки хоҳед ҳамун ҷо дамгирӣ мерен, куҷое ки хоҳед ҳамун ҷо меравен, ки ин беҳтарин, яке аз беҳтарин тарафҳои бизнеси мо аст. Барои ин ки мисол шумо агар ки ягон ҷо кор кунед, шумо қӣ мешавад, мисол ки ягон бо корҳои дӯстдоштаи худатон бо машғул шудан. Аинҷа ба
خیلی بسیار آدما وقتی که درآمدهای خوب برآمدن با کارهای دوست داشته خودشون مشغول میشن، با گویم که بسیارتر وقت با اویلای خودشون میگذرونن، با هر جا دمگیر میرون و غیره. و این بود یکی از گویم که یکی از طرف بهترین بیزنس ما. لیکن با همین هم نگاه نکرده هستن خیلی بسیار آدمایی که میبیاین با بیزنس و کار کردن نمیتونن. چیکار کنم؟ همین شرایط خوب هست، لیکن بسیاریا که میبیان صاحب درآمد شدن نمیتونن، صاحب گویم که یگان نتیجه بلند شده نمیتونن، که اینم یک سببی خودش دارد. اگر که با شما همین سبب خو گویم که اینترست باشد، ذوق‌آور باشد و مهم باشد، در کامنت‌ها نویسین. من باز ویدیوی دیگری را در همین موضوع، یعنی چرا بسیاری آدما در این بیزنس درآمدها برآمده نمیتونن، از چه سبب ها، همین موضوع من باز یک ویدیو کرده میبرایم. اگر که ویدیوها به شما معقول باشد، با ویدیو یک لایک مانید، پادپیسات شوید و همین ویدیوها را با شناسای خودتان، با گویم که نزدیکان خودتان روان کنید تا که آنها هم از همین ویدیوها یک چیز نو آموزن و فایده بگیرن. سلامت باشید، سربلند باشید و تا ویدیوهای دیگری.